Добро пожаловать, Венера. Венера, бигӯед ки чӣ тавр ба қарори гирифтани чунин як филме омадед? як-ду соли охир мо ҳар гуна хабарҳоро аз баъзе сокинони қирғизистон дарёфт мекунем ки дар бораи нопадидшавии хешу таборашон дар Русия хабар медиҳанд. дар баъзе ҳолатҳо онҳо ногаҳон аз Туркия ба ҳамсар ё волидонашон хабар медоданд ки нияти ба Сурия рафтан доранд. баъдан хешу таборашон ба Кумитаи давлатии амнияти миллӣ рафта шикоят мекарданд. мо ҳам дидем ки ин масъала хеле ҷолиб аст ки бо чӣ роҳ ин мардум барои сафар ба Сурия таблиғ мешаванд. бояд гуфт тақрибан 1 миллион аҳолии Қирғизистон дар кунҷу канори Русия кор мекунанд. мо ба қароре омадем ки хабарнигори мо ки дар Бишкек кор мекунад бояд ин мавзӯъро рафта таҳқиқ кунад. ин журналист дар гузашта ҳам дар Русия кор кардааст ва ӯ шароити корро дар он ҷо хуб медонад. хулоса аз рӯи маълумоти ҷамъоваришуда маълум шуд ки ҷалби муҳоҷирон ба ҷанги Сурия дар маҳфилҳои махсуси мазҳабӣ сурат мегирад. вале аз ин пеш хабарнигорони мо ба Ботканду Уш рафта аввал зану фарзандон ва волидони ин муҳоҷиронро ёфтанд. баъди ин ба Москву, Подмосковӣ ва аз он ҷо баъди 1-2 ҳафта ба Тоҷикистону Бошқирдистон рафтанд. дар он ҷо онҳо бо Шерзод ном ҷавони узбактаборе аз Қирғизистон шинос шуданд. ин ҷавон дар маҳфилҳои таблиғгарон иштирок кардааст. нақл кард ки худи ӯ баъди иштирок дар ин маҷлисҳо маҷбур шудааст аввал 100, баъд 200, баъд 300 доллар барои ҷиҳод бидиҳад. баъдан ба гуфтаи ӯ вайро барои сафар ба Сурия таблиғ карданд. дар доираҳои муайян дар Тоҷикистон мегӯянд ки ҷалби ҷавонҳо ба сафари Сурия асосан дар масҷидҳои Русия сурат мегирад. филми шумо ҳамин чизро тасдиқ мекунад? на, аз рӯи он ки ин қаҳрамони мо Шерзод нақл кард, таблиғ дар маҳфилҳои махсуси динӣ дар ҳузури дӯстону афроди мавриди эътимод ҷараён мегирад. ва эҳтимолан дар оғоз ӯ дар бораи ҳадафу мавзӯи нишастҳо ҳам хабаре надошт. бале, ба онҳо мегуфтанд ки барои омӯзиши Қуръону забони арабӣ ҷамъ мешаванд. баъди ин тадриҷан таблиғ шурӯъ мешавад. мубаллиғон асосан табааи Қавқоз ва ҳам тоторҳо буданд. ба он хотир ки онҳо аз назари донишҳои динӣ мустаҳкамтаранд? шояд ба хотири иртиботи онҳо бо шабакаҳои ҷаҳонии ислом бошад. оё хабарнигорони шумо кадом факту маводи ҷолибу ғайримунтазираро ҳам дар ҷараёни таҳияи ин филм пайдо карданд? филми мо аз 2 бахши нимсоатӣ иборат буда, як кори хеле фарогире шудааст. масалан, ҳамин қаҳрамони мо Шерзод мегӯяд ҳоло дар шароити хеле ҳассосу хатарноке зиндагӣ мекунад. баъди он ки ӯ аз ин маҳфилҳо дурӣ ҷусту нахост дар онҳо иштирок кунад ва ҳатто ҷои зисташро дигар карда ба як деҳаи дури Бошқирдистон кӯчид. вайро ором нагузоштанд, ӯро таъқиб мекунанд. мехоҳанд ки ӯро ба Сурия, ин дафъа барои ширкат дар ҷанг фиристанд. ва саволи охир ин ки шумо бо ин филм чӣ гуфтан мехостед? шаҳрвандонро аз сафар ба Русия мехостед боздоред ё машварат медиҳед ки эҳтиёткор бошанд? паёми асосии филми мо ин аст ки ҳар яки мо бояд хеле эҳтиёткор бошем. мо наметавонем ба онҳо гӯем ки ба Русия нараванд, чунки дар шароити бекории шадид онҳо чораи дигаре ба ҷуз ҷустуҷӯи кор дар Русияро надоранд. мо мегӯем ки одамон бояд ҳамеша дар тамос бо хешу наздиконашон бошанд, телефон кунанд, нопадид ва бедарак нашаванд ва дар бораи худ ва машғулиятҳояшон хешу наздиконро хабардор кунанд. масъала дар ин ки гоҳо моҳҳои дароз хешу табор байни худ тамосу иртибот надоранд. ва паёми дигари мо ин аст ки дар 70% ҳолатҳо онҳое ки ба Сурия рафтанд нобуд шуданд. бадии кор ин аст ки ҳоло онҳо на танҳо худашон, балки ҳамроҳ бо зану хоҳаронашон сафар мекунанд. аз ҳамин хотир мо бояд хеле эҳтиёт кунем. Спасибо большое. С нами была директор
радио «Азаттык», кыргызской службы радио «Свобода» Венера Джуматаева, которая рассказала о том, как снимался документальный фильм под названием «Сирийский соблазн в России».